ҷашни сада дар шаҳри Турсунзода бо риояи суннатҳои аҷдодӣ ва шукӯҳу шаомати зиёд таҷлил карда шуд. Макони баргузории чорабинӣ бахшида ба ҷашни сада, ки назди Кохи Дӯстӣ интихоб гардида буд, қабои хос ба расму оини мардумиро дошт. дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони корхонаву ташкилот ва доираи васеи сокинон, хоса деҳқонон иштирок доштанд. намоиши дастовардҳои сокинони шаҳри Турсунзода, фарогирии маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз маҳсулоти кишоварзӣ омодашаванда буд. маҳсулоте ки дар ин намоишгоҳ ба мараз гузошта шуда буд, аз фаровонӣ ва заҳмати содиқонаву софдилонаи мардуми заҳматкашу меҳнатдӯсти шаҳри Турсунзода дарак медод. ба ҳунару маҳорати сокинони шаҳр, ки номгӯи гуногуни маҳсулоти кишоварзиро тайёр ва пешкаш намуда буданд, аз тарафи иштирокдорон баҳои баланд дода шуд. соли 2021 барои кишоварзони шаҳри Турсунзода соли пурбарор буд, ки нишондиҳандаи маҳсулоти кишоварзӣ назар ба соли гузашта хеле дар сатҳи олӣ аст. соли 2021ро ба натиҷаи хуб ҷамъбаст карданд. имрӯз дар шаҳри Турсунзода иди садаро ҷашн гирифта истода ҳастем. деҳқонони шаҳри Турсунзода тасмим гирифтанд, ки ҳар як площа заминро самаранок истифода бурда 2-3 ҳосил аз ҳар як площа замин ҳосил гиранд ва нишондиҳандаҳоро ба назар ба соли 2021 зиёд карда дар сахони мардуми шаҳри Турсунзода ва ҷумҳурии Тоҷикистонро фуровон кунанд. дар охири чорабинӣ аз тарафи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кормандони шуъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ба ҳозирин шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои ҷолиб намоиш